кумитаам дар 6 моҳа ҷанбасти 6 моҳа ба хулосае омад ки мутаассифона татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе дар доирае ки талабот муайян кардааст ҳаллу фасл намешавад. Парисо, Ҳабибӣ дар паҳлӯи мақомоти ноҳияи Исмоили Сомонӣ, паҳлӯи мақомоти ноҳияи Исмоили Сомонӣ бинои 13 ошона. дуруст гуфтед. болотар дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ маркази кошонаи ҳусн бо номи Шанел ба имло ҷавобгӯ нест ва хато навишта шудагӣ аст. ва он лавҳаи овезаҳое ки шумо гуфтед кор мекунад кумита ва дар ҳама муроҷиатҳо барои ҳамкорӣ даъват мекунад. ҳолатҳое мешаванд ки ана ҳамин навиштаҷот ва ҳамин пешниҳодҳо бо кумита мувофиқа кардан намешавад. ва имрӯз рекламаи берунаи шаҳри Душанбе низ аз ҷониби дар ҷаласаи 6 моҳа аз ҷониби кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳои ғайри қаноатбахш гирифт. гурӯҳи корӣ дар назди кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати забони васоити ахбори омма кор карда истодааст ва шумо хуб дар хотир доред ки дар вохӯрии гузашта ман даъват аз тамоми рӯзноманигорон доштам. дар бисёр ҳолатҳо ба талабот ҷавобгӯ нестанд ва мо ном ба ном ба роҳбарони муассисаҳо пешниҳод кардем ва дар ин ҳолат онҳо омӯхта истоданд ва шояд дар доираи санадҳои меъёрӣ ҳуқуқӣ ва дастурамали мансабӣ ва низомномаи кории худошон бо ин рӯзноманигорон ва бо ин муҳаррирон ва бо ин соҳибзабонон суҳбатҳои махсус мегузаронанд ки то имрӯз мо ҷавоб надорем. ман муроҷиат мекунам ба шумо ки якчанд рӯзномаи шахсӣ имрӯз дар омӯзиш аст ва дар назди мақомотҳои қудратӣ дар доираи санадҳои муайяншуда шояд ҷавоб мегӯянд.